салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. имрӯзҳо дар бозорҳои ҷаҳон камераҳои назоратӣ бешумореро метавон дархост кард, ки созандагони он ба диди муштариёни худ қарор медиҳанд. Муштариён аслан ин камераҳоро барои офисҳо, мағозаҳояшон, хонаҳояшон ва кӯчаҳояшон хайрдорӣ карда насб мекунанд. маҳзан ҳамин камераҳои назоратии амниятӣ баъзан вақт видеоҳои аҷибу ғарибу девонакунандаро сабташ мекунад. дар идомаи ин барнома шумо видеоҳои хандаовар ва ғайри қобили тавзеҳро тамошо хоҳед кард, ки тавассути камераҳои назоратии амниятӣ сабт шудаанд. барои ҳамин то охири барнома моро ҳамроҳӣ кунед, дар канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед, як лайки дигар ва мо навори имрӯзаро оғоз мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. ҳоло лаҳзаи ин кадрҳоро тасаввур кунед. вақте ки шумо аз кор ба хона бармегардед, ба назаратон менамояд, ки авзои хона ба мисли муқаррарӣ набуда, балки ғайриоддӣ менамояд. он чизатон дар ҷояш нест, ҳама чизоятон осебдида ба ҳар тараф партофта ва бетартиб ба назар мерасад. дар ин лаҳзаҳо дар фикратон чӣ аксурамал меояд? фикр мекунед, ки албатта хонаро дӯз задааст. дар ин гуна ҳолатҳо одамон аслан пулҳояшонро тафтиш мекунанд ва чизҳои қиматбоҳояшон, ки дар ҷояшон ҳастанд ё ин ки нестанд. сипас хулоса шумо ба полис занг зада ӯро фарёд мекунед. ин духтаре, ки дар навор мебинед, дар хонааш дар наздикии ҷангал буд, айнан ҳамин кореро, ки дар боло қайд карде мекунад. баъдан ӯ наворҳое, ки камераи назоратиаш дар хона сабт карда буд, тамошо мекунад ва аз назар мегузаронад. вале он чизеро, ки ин духтар дар наворҳо дид, боварнакарданӣ ва ғайри қобили қабул буд. ин духтар мутаваҷҷеҳ мешавад, ки хирсе аз берун омада меҳмони ӯ шудааст. дар асл баъди дидани навор одамон бисёр ҳайрон шуданд ва савол доданд, ки ин ба сари ғизо омада буд ё ин ки ба навохтани пианино. ва ҳисобӣ ба мисли хирсҳои оддӣ набуда, кунҷков ба назар мерасад. дар соли 2016 мелодӣ бинандагон мутаваҷҷеҳи ҳодисаи ғайриоддӣ мешаванд. дар барномаи телевизионие, ки қабл аз сар шудани футбол ба таври пахши мустақим тақдими бинандагон мегардид, дар наворе, ки тамошо дорем, коршинос дорад дар бораи футбол гап мезанад ва дар фони ӯ шахсе, ки газонҳоро медаравид, ногаҳон аз сабти камера нопадид мешавад. каме баъд боз дар ҳамин саҳна шахси дуввумин аз майдон ба таври ғайриоддӣ нобуд ва нопадид мегардад. одамоне, ки бори аввал ин наворо диданд, шахси аввалине, ки газонҳоро медаравид, гуфтанд, ки ин шояд ки ошибкаи оптика бошад, яъне дар камера наояд аз ҳисоби гармии обу ҳаво. вале дар бораи шахси дуюмин ҳама гуфтанд, ки ин мистика мебошад. аммо ман дар ин маврид фикр мекунам, ки ҳар дуи ҳамин наворҳо сохта ва ба хотири баланд бардоштани таъби бинандагон буд. хуб, дар ин маврид шумо чӣ фикр доред? комментария дар хизмати шумост ва мо роликро идома медиҳем. аммо он чизе, ки дар навори навбатӣ шумо мебинед, метавонад шуморо хандадор кунад. дар ин ҷо хуб дида мешавад, ки як зане мехоҳад, ки гурбаеро аз пеши хонаашон бидуздад ва ин бошад сабти камераи назоратии ҳамин хона мегардад. дар ин ҷо хуб мебинем, ки ин зан оромона мехоҳад, ки гурбаро ба сӯи худаш ҷалб кунад. пас аз якчанд талош ба ӯ муяссар мегардад ва гурбаро медорад. аммо каме баъд мо дар навор мебинем, ки як мошини оромона ба хона наздик мешавад. аз ҳамин барнома фаҳмида мешавад, ки дуздии инҳо таҳти барномарезӣ қарор гирифта ва тибқи нақша пеш мерафт. тибқи нақшаи онҳо бояд ин зан гурбаро медошту оромона ба мошин менишасту мегурехтанд. аммо ҳангоме, ки бо як дасташ ин зан дари мошинро мекушояд, аз ин фурсати тиллои гурбаи ҳушору зирак чусту чолакиро аз даст надода фурсатро истифода мебарад ва мегурезаду ба хона бармегардад ва ин ду дузди ахмақ бошад, барномаҳояшон барбод меравад. ба хотири ин гурбаи ҳушору зирак, бародарони гиромӣ, як лайк ба ин навор мегузоред ва мо наворро идома медиҳем. дар соли 2018 мелодӣ дар шаҳри Анталияи Туркия як саҳнаи ҷолибу ғайри қобили қабул сабти камера мегардад. дузде дар як вақти муносиб панҷараи ин хонаро шикаста дохили хона мегардад. аммо каме баъд ҳангоме, ки вориди хона мешавад, бо саҳнаи аҷибе рӯбарӯ мегардад. дуз ҳангоме, ки дохили хона мегардад, оинаи бузурге, ки дар он тарафи девор насб карда шуд, акси худро дида талхакаф шуда пой ба гурез медиҳад. сабаби тарси ӯ ин буд, ки ӯ ҳангоме, ки оинаи бузургро мебинад, мутаваҷҷеҳ намешавад, ки ин оина аст дар девор насб карда шудааст ва акси худро фикр мекунад, ки ягон шахси дигар ҳузур дошт дар ин хона ва ба хотири ҳамин талхакаф шуда мегурезад. марди дуввумине, ки дар беруни хона ӯро интизор буд, дӯсташ буд ва ҳар ду ба хотири оне, ки ба доми одаме, ки дар ин хона вуҷуд надошт, наафтанд, ду пои дигар қарз гирифта мегурезанд.
навори навбатӣ бори аввал дар интернет дар соли 2016 мелодӣ мунташир карда шуда буд. эҳтимол меравад ки ин тавассути камераҳо ва корбардони телевизионии Норвегия сабти камера шуда бошад. тамошобинони гиромӣ, хуб аҳамиятед зане ки дар дасташ бору буғчааш дар аробача аз назди ин мард убур мекард, дар пасаш як зани блондини дига, яъне мӯйзарди дига, ҳангоме ки ин зан убур мекард, ҳамзамон он зан нопадид мегардад. чунон ба назар мерасад ки ӯ дар ҳаво нопадид гардид. одамоне ки бори аввал ин наворро диданд ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. гурӯҳи аввал гуфтанд ки ин метавонад ки сафар дар замон бошад. аз сабаби оне ки мо медонем сафар дар замон ин афсона аст ва ягон далели ҳақиқӣ надорад, ва мардуми дуввум гӯш медиҳем ва бовар мекунем. мардуми дуввум бар он боваранд ки ҳамзамон ин зан дар паси ҳамин зан якҷоягӣ, яъне синхронна аз таҳти камера убур карданд ва чунин менамуд ки гӯё зан нопадид шуда бошад. аз сабабе ки ин зан ба камера наздик ва он зан аз камера дуртар буд, дар паси ин зан он зан нопадид ба назар мерасад ва ягон мистикае дар ин ҷо вуҷуд надорад. хуб тамошобинони гиромӣ, шумо метавонед боз фикру ақидаҳои шахсие ки маҳз дар сари шумо ҳамзамон омад дар комментария бинависед. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаро ба охирӣ мерасонем. агар ба шумо писанд намуда бошад, дар комментария фикрҳои худро нависед. дар канали мо обуна шуда зангорро пахш намоед, чунки аввалин шуда аз барномаҳои ояндаи мо бохабар бошед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.